агентии мубориза бо коррупсияи Тоҷикистон хабар дод, ки тафтиши пешакии парвандаи ҷиноятии Муродализода Миралӣ Муродалӣ, собиқ муовини сардори шуъбаи бақайдгирии имтиҳоноти раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ вазорати корҳои дохилаи Тоҷикистон ва бозрасии давлатии автомобилӣ Юнусов Осмоналӣ Ҳусановичро анҷом дода ба додгоҳ супоридааст. Муродализода ва Юнусов бар асоси қисми якуми моддаи 319 кодекси ҷиноятии Тоҷикистон ба гирифтани пора айбдор мешаванд. Ба онҳо тибқи ин банди қонун ҷарима ба андозаи аз 3650 то 9125 нишондиҳанда барои ҳисобҳо як нишондиҳанда 60 сомонӣ ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати то 5 сол таҳдид мекунад. Маркази матбуоти агентӣ дар шарҳи ин парванда гуфт, Муродализода Миралӣ дар вазифаи муовини сардори шуъбаи бақайдгирии имтиҳонотии раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон кор карда, барои омода намудани шаҳодатномаи ронандагии дараҷаи Б аз шаҳрванд А 3800 сомонӣ талаб кардааст. Дар натиҷаи гузаронидани чорабиниҳои оперативии тафтишотӣ номбурда баъди ба воситаи бозрас оиди омодагии ҳарбӣ ва касбии шӯъбачаи кадрҳо ва кор бо ҳайати шахсии раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии Тоҷикистон Юнусов Осмоналӣ Ҳусанович ба сифати пора гирифтани маблағ боздошт гардида, маблағи мазкур аз ӯ ҳамчун далели шайъӣ дарёфт ва гирифта шуд. Гуфта мешавад дар хабар, бозрасии давлатии автомобилӣ яке аз неҳодҳои фасодзада дар таркиби мақомоти интизомии Тоҷикистон ном бурда мешавад. ҳар сол дар баробари боздошти чандин кормандони ин неҳод бо иттиҳоми талаби пора ё тамаъҷоӣ хабарҳо нашр мешаванд.